ҳақ назар устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, чемпиони ҷаҳонои ба гӯштини миллӣ дар соли 2024 аз шаҳри ҳисор, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, қаҳрамони Осиё дар самбо, барандаи медали биринҷии қаҳрамонии ҷаҳон Ҳамроз Раҷабов аз коҳи варзишии Ланглифи ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд. Комроншоҳро мебинем, ки мактаби бузург ё қавии падарашро ба пеш мебарад, шокирдони дигарро ба камол расонида истодааст. Деваштеҷу Фаридуну Комроншоҳу як лаҳзаи муносибро ҳам ҳақ назар дарёфт, аммо дастро озод гузошт. бисёр фурсати хуб буд, ки бобои Маҳмадалии 76 сола ҳам қариб буд аз ҷои худ бархезад. ин ҳолат Комроншоҳро андаке ба ташвиш овард, чунки Ҳамроз бояд хуб донад, ки наздик шудан бо ҳақ назар кори саҳлу оддӣ нест. бадан имтиёзи аввалро ҳақ назар ба даст овард. ҳатто бобои муҳаммадӣ ҳам бадан мегӯяд. инро тасдиқ кардам. бисёр ҳаяҷони хуб. мухлисо худ довар шуданд. ба ростӣ хеле хуб ҷузъиётро дарк мекунанд. ин мусбат хеле ҳолати муносиб ҳалол. бисёр ҳам партофти саривақтиву ба маврид буд. агар як суханро ман инҷо изофа мекунам, ки агар Тошев Муҳаммад Иқбол бо ҳақ назар ба майдон мебаромад, ин бисёр ҳам тамошои ҷолиб мешуд, чунки ҳақ назар аз Муҳаммад Иқбол Тошев 2 ҳафта пеш дар Турсунзода шикаст хӯрда буд ва ҳамроз барои ҳақ назар бисёр рақиби муносиб аст ва ҳақ назар барои ҳамроз ҳарифи нобоб, чунин гӯем беҳтар.